кишти такрории зироат дар вилоят муташаккилона ҷараён дошта, кишоварзон ҳар як ваҷаб замине ки дар ихтиёр доранд пурсамар истифода мебаранд. самараноку мақсаднок истифода бурдани замин имконият фароҳам меорад ки ҳосили дилхоҳ рӯёнда шавад. илова ба ин, аз як замин рӯёндани ду-се ҳосил имконият медиҳад ки на танҳо талаботи сокинон қонеъ, балки содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар бештар гардад. деҳқонони хоҷигӣ деҳқони ҷавонӣ комплекси агросаноатии Хистеварс ки дорои 8 гектар замин мебошанд, ҳанӯз дар фасли терамол дар майдони 3 гектар кишти гандум гузаронида буданд. баъди ҷамъоварии он бо мақсади самаранок истифода бурдани замин дар кишти такрорӣ ҷуворимаккаи донро ба роҳ монданд. тавассути техника гузарондани кишти такрории ҷуворимакка имконият фароҳам овард ки зироат дар муҳити хеле кӯтоҳ кишт карда шавад. ин тухми пошак барои кишти пунбадонаи зери плёнка пешбинӣ гардида, танҳо бо иваз кардани чанд таҷҳизот барои кишти лӯбиёгиҳо ва ҷуворимакка мутобиқ карда шудааст. саҳмдори ҳамин хоҷигӣ Мансур Қаландаров тӯли чанд сол аст ки бо кишоварзӣ машғул буда, усули мазкурро мувофиқи мақсад медонад. зеро техникаи кишоварзӣ аз бисёр ҷиҳат кори деҳқононро сабук менамояд. гандуме даро кардем, шудгор кардем кишти такрорӣ ва ҳозир мана селпе додан агролизинг баробарнаш аличкада ҳозир ҷуворимакка коштосем. мо ният дорем ки аз ҳар гектар навасиянери ҳосил ба даст биёрем. таҳрии олимони соҳа таъкид намуданд бартарии ин киштдарон аст ки дар масофаи 10-12 сантиметр як дон партофта мешавад. ҳангоми нашунамо зироат бемушкилӣ қад меронад. танҳо аз алафҳои бегона тоза ва саривақт ғизо додан лозим асту халос. тухми пошаки аниқи пахта дар байни қатори 60 ки шуда истодааст ки бартарии он аст ки дар 10-12 сантиметр якта ҷуворимакка парохта мебарояд. ина ягона накунида мешавад. фақат бо озуқи об таъмин кардан кор. агар мана алафҳои бисёр шодага алафша тоза мекунед, ҳамин кади ҳосили дилхоҳ гирифта метавонед аз ин заминҳо. муҳлити кишти такрорӣ барои ҷуворимаккаи дон шоли офтобпараст аз 1 то 5 моҳи июл муқаррар гардидааст. аз муҳлити муқаррар гардида дер кардан ба саривақт пухта нарасидани ҳосил оварда мерасонад. риоя намудани муҳлити оптималии кишт ба манфиати кордониста мешавад. ҳаҷми ҷуворимаккаи дон қариб ҳаҷми тухми лучкардаи пахта кади яхел мебошад. бинобар тавсия дода мешавад ки бо ҳамин тухми пошак саросар киш кардан мумкин намена. дар фосили муайян 10-12 сантиметр мепартод ки ягона кардану ин корро шумо озод мешед. ба гуфти олимон дар вилоят 27 намуди зироат барои кишти такрорӣ мувофиқ мебошад. ҳамаи зироатҳое ки дар охири моҳи июн ва аввали моҳи июл кишт карда мешавад, имконият медиҳад ки то моҳи октябр ғуничин карда шавад. ҳамин кишткунак кишти такрории мош, кишти такрории лӯбиё, кишти такрории ҷуворимакка барои донро барои гузарондан имконият дорад. ба ман ҳамино таъкид кардани ҳастам ки дар замине ки ҳозир мо истодаем, дар ҳамин замин 22-ум 23-уми март бо ҳамин кишткунак мо кишти пахта зери наворро гузаронда будем. мушоҳидаҳо собит намуданд ки дар ин хоҷагӣ кишти зери плёнкаи пахта гузаронда шудааст. дар шафати он бошад кишти бидуни плёнкаи пунбадонаро ба роҳ мондаанд. чуноне ки олимони соҳаи кишоварзӣ қайд намуданд, фарқияти ин ду кишт хеле калон мебошад. ниҳолҳои пахтаи зери плёнка аллакай 15-16 шох ронда 3-4 кӯрак бастааст. аммо ниҳолҳои беплёнка киштшудаи пахта ҳамагӣ 7-8 шох ронда акнун ба гулкунӣ оғоз намудаанд. мана чуноне ки мо имрӯз санҷида баромадем, фарқияти байни киште ки инҷа бе плёнка кишт карда шудааст ва бо плёнка кишт шудааст хеле калон. мана агар пахтаҳое ки бе плёнка дар як рӯз кишт шудааст, ҳоло 7-8 шох дошта акнун ба гулкунӣ сар карда боштагар, инҷа аллакай 3-4 кӯрак дорад, 16 та шох дорад. яъне тараққиёт қариб 2 маротиба зиёд. бояд гуфт ки дар ҳамаи самтҳои хоҷигидорӣ кишти такрории зироатҳо ба таври лозимӣ роҳандозӣ гардида, кишоварзон баҳри ба даст овардани ҳосили фаровон аз тамоми имкониятҳо истифода мебаранд. ҷиҳати амалӣ сохтан ва таъмини сабади истеъмолии сокинон ҳар як порча замини дар ихтиёр доштаи хешро пурсамар истифода бурда, ҳамасола то 2-3 ҳосил ба даст оварданро дурнамои фаъолияти худ қарор додаанд.